лоиҳаи пешниҳоднамудаи мо security house яъне ки хонаи амниятӣ мебошад ва он аз ду қисм иборат аст. қисми аввал snow-melting ва қисми дуюм муҳофизати хона. қисми якуми лоиҳаи мо ин обкунии барфҳо мебошад ки омор нишон медиҳад дар як сол тақрибан 1700 нафар одамон аз афтидани барфҳои болои бомуда ба ҳалокат мерасанд. мо ин лоиҳаро барои бартараф намудани ҳамин мушкилӣ сохтем. айни ҳол ҳамин лоиҳаи мо тавассути қувваи ҷараён яъне қувваи барқ кор мекунад. ҳаминро мешавад ки тавассути қувваи батареяи офтобӣ амалӣ кард. қувваи батареяи офтобӣ мо дар рӯзҳои офтобӣ аз офтоб қувва захира карда ба батареяи махси худаш захира кардан мегирад. баъд дар рӯзҳое ки барф болои бом ҷамъ шуд ҳамун қувваи чих захира кардагии худашро сарфа карда ҳамин чиро ба обкунии барфҳо шурӯъ мекунад. системаи дуюми лоиҳаи сохтаи мо ин муҳофизати хона мебошад. система дар он ҳолат кор мекунад ки вазни 25-30 килограмм ба он фишор орад. барои он мо вазни 25-30 килограммро гирифтем ки одамон аз синни чандсолагӣ ахлашон ба синни дуздӣ ба синни ғоратгарӣ метавонанд ба дуздӣ даст зананд. одамоне ки аз синни 10 сола боло ҳастанд онҳо вазни умумияшон аз 25 килограмм болотар аст. барои ҳамин системаи дуюми мо яъне ки муҳофизати хона ба кор медарад. як чиз дигарро хабаррасон кунем. мақсад чаро мо ин лоиҳаро ихтироъ кардем. мо метавонем барои ин қадар хона, барои ҳаҷми ин қадар хона камераҳо ва лазерҳо аст. аммо онҳо маблағ зиёд дар кора. баъди чӣ ёрдам мекунад барои масалан дуз дуромад? вақте ки дар хона ягон дуз дарояд, ӯ ҳам садо мебарорад ва ҳам ба полис занг мезанад. амалкунанда бошад нишон тиҳед. дар ҳама тарафҳои хона ба миқдори муайян. Саидов Сафаров, шумо дар озмуни касбу 2018 иштирок кардед бо ана ҳамин лоиҳа. мо ҷода баъзе тавсиёт дода будем ки дар ҳолати масалан азияти вазни зиёд ҳар як қабати поини амро ба фикрам шумо пружинаҳоро истифода кардед. ҳамин хел амро гуфтем тавассути мавж кунед, зеро ки пружина тамоми ҳамон участка назияле ки ҳаст давоми 6 сотих ё ин ки масофаи 10 сотих ҳаст, онро пурра ба пружинаҳо таъмин кардан. ин аз ҷиҳати иқтисодӣ худатон фикр кунед, маблағ сарфи зиёд талаб мекунад, ё ин ки баъзе растаниҳоро мо корам кардан наметавонем. ҳаминро шумо моро тавсия додем тавассути ягон хел мавҷ кунед. ҳаминро фикрша диден? Кор карден ин масъала? бале, шумо ба мо тавсия дода будед. аммо пештар лоиҳаи мо на танҳо камбудӣ мақсад пружинаҳо буд. мо камбудие дошт ки мақсад ба полис занг зада наметавонид. мо ба мурури замон онро бартараф кардем ва нақшаҳои онро ҳам дорем ки пружинаҳоро иваз кардан онро ба мавж кунем. ин корро ҳатман кардан дар кор, баро ки дар ин ҷо ҳам манфиати иқтисодиро чӣ кардан дар. инчунин дар ҳамин қисми якуми лоиҳа аминро барои камасраф шуданаш мо аминро тавассути батареяи офтобӣ пешбинӣ кардагӣ. мақсад барқ сарфа намекунем, ҳамин қуввае ки дар чи ҳаста амро захира кардан мегирад худашта, баъд боз сарфаш мекунад. боз дар қисми якум як навоварии дигарам кардем. мақсад пештар инро мо худамон гирён мекардем дар вақти боди ҳаво хунук шудан ва дар вақти барф задан. аммо мо он датчики онро ёфтем ва танҳо дар он код нависан лозим. коде ки мақсад градус ҳаво чанд қадар хунук мешавад ва онро мо муайян карда ба коди ҳамон дар ҳамон автоматики худаш гирён шавад. масалан мебинад ки ҳамон градус аз 0 дараҷа зиёд шуд, ба ҳамин шурӯъ мекунад ба куни барф. ба фаъол шудан шурӯъ мекунад. я барнома таҳия карда ки дар асоси барнома ҳамин система чикор кунад амалӣ кунад. барои ҳамин ин қисми барномасозӣ, қисми компютери, қисми технологияро дар инҷо татбиқ карда. вақте ки идея хуб аст, не ки камбудиро агар ислоҳ кунед дар асоси масалан татбиқи барномасозӣ, татбиқи технология ҳозира замон ин чиз беҳтарин мешавад. ин лоиҳа худашо ба намуди программисти сохта шудагиа. мақсад соли гузашта моро қазоқистон бурда будем, чун қазоқистон барои иштироки дар асоси ягон забони барномасозӣ. бале, ҳардои контрол дар ҳамун система, ҳамун категорияи ҳардои контрол дар ҳамун номнавис кардагӣ будем, сазовори ҷои дуюм кардем. муваффақият. Ташаккур.